Духтари урметани ман ҷонаму тутани, духтари урметани ман ҷонаму тутани, риштаи ишқи маро. Салом дӯстон, номи ман Аҳмад мебошад. Шумо ҷӯраи ман мебошед. Да ман якта лайк монед. Ман блогерам. Салом алейкум. Ай дастакои худум намонум. Келина гуфтум я ош кун. Ай пушти дараш гузаштум, ки гуфтеста: бева, заҳра бихӯрӣ, ош нахӯрӣ, заҳра бихӯрӣ. Ина хестум, худум ош кардам, заҳра нахӯруму оша бихӯрум аку. Павезик, павезик, белки. Ами поён. Рафтом бола мезанам, баъд пиёма чапуша дар танай. Ай поён. Ай кала поён. Биё, сарш ки. Бе бахто. Када сар назан, биё, рафти. Салом алейкум. Хести аху? О, хестам ку. Арусу чӣ? Ман хестага дан телефон гап задеса, я чой брески ҷон, гашни ҷон. Гашни чой не, райхона. Иха, чӣ фарқ дорад гашни чай, райхона? Ном як қине монди ту, ҳардаш да як гарод мебуроя ку. На шобара имсолам занам наметан, хизматам сар шина, хизмат мебарам, не. Риш надорӣ, мӯи сарат мерезад, аз харобӣ ё баръакс аз фарбеҳӣ танқисӣ мекашӣ, дарди узвҳои бадан туро азият медиҳанд, мардонагиат суст аст ё аз муҳлати ҳамхобагӣ қаноатманд нестӣ? Парво макун, мо роҳи ҳалли ин мушкилиҳоро медонем. Азиямаркет доруҳои гиёҳӣ ва табииро барои рафъи тамоми мушкилиҳо ва бемориҳои ту пешниҳод мекунад бо нархи дастрас ва тахфифи калон. Саломатӣ неъмати бебаҳост. Аз ин хотир бисёр фикр макун ва худи ҳозир ба рақамҳое, ки дар рӯи экран мебинӣ, занг бизан ва доруҳои лозимаро фармоиш деҳ. Азиямаркет — кафолати тансиҳатии ту. Тамом, занак, вақташ расид. Ҳамин охири ҳаётум да, занак, як чира пурсиданиём. Пурс, мардак. Фақат рост шагӯ, занакҷон, чизе бошад, мебахшам. Натарсон, мардак, пурс. Занакҷон, мегӯм, чор бачамо, ҳамин сетаи хушуша медонам, ки ай худмай. Нагуфтӣ, ки ҳамин безебушай кияй? Мардак, ростша бугӯ, мебахшӣ ман? Охири ҳаётмай, чизе бошад, пеҳлат мекунам, мебахшам. Мардак, охири умртай мехай, мегум: ҳамун сетаи хушрӯш ай ҳамсоё ҳаё, якта безебуш ай хитай. 3 кило косметикаро дар рӯз задай, бо мегӯм нархе бачаро қабул намекунам. Охи, э духтарҷон, та аввал ҳамухе модарзод хита қабул кун. Eşidin ədəbli erkanlı qaqaşlar, Özünə görə adlı sanlı qaqaşlar, Həmişə deyin Gürcüstanlı qaqaşlar. Эй, гап мекун, гап зан, гап намезанам, намегӯ. О, даҳанша кушо. Гап зан, ман ягон чи гап намезанам. Гап зан, дар боғ чанд нафар будем? Намегӯм, намегӯм чанд кас будем. Ман боғ дада ҷе набудам. Дастом дард кард ай задана, ин намегӯяд. Может, охирон варианта истифода барем. Ин кӯдак ай қувват надорад. Но всё-таки попробовать кардан дар кор. Хуб, месанҷам. Ту рав, дилат слабия. Намегӯӣ? Ман ягон чиро ака намегӯм. Айбинда. Ассалому алайкум, бародарҷоно. Ма имрӯз гиви навбатии хидмат оғоз мекунам ва ма барои шумо Ака, киш мегум, ака. Ака, киш, ака. Киш. Ма будам. Юлдош буд. Муқим буд. Раҳим буд. Заблокировать кунам та? Не, ту бояд бибинӣ, бисӯзӣ. Пантера. Гуфта будӣ, ки бо ту ҳастаму бо ту ман мемонам. Ман фақат хубу бо ту будану ишқи ту медонам. Хайру зур гузашт, то пага. Майли, хайр. Хоб, майлиш. Братишка! Я бо Чӣ романтик? Ҷебиё. Кива? А, молодежь, молодежь. А свиданка ё? Не, зӯрчӣ будааст, духтарчи, зӯрчӣ будааст. Чӣ, нағз чарх зидтоми охир? О, нағз чарх зид. Дастша қибдими охир? Қибдими неме, моям ёш будим газа. Дастша қибдими ё неме? Қибди, а? Чанд бор? Ду бор. Аппетитат набудааст, аппетит набудааст янда. Ростшига мучи кади, а? Э, кади. Ой, моям мучи кадиги вақтчанда мучи кади, а? Чанд бор? Ду бор. Э, қанда таза, аппетитат набудааст янда, аппетитат. Кстати, кӣ меши ту ин духтар ба? Паринаш. Паринаш. Э, қанда таза, қанда таза, молодец. Шумо кӣ мешен? Ман акош мешам. Яъне хонда рухшона бурошо мекуне. О, асалчем, корат нарафтасми? Хона ба ҷанҷол, кича ба ҷанҷол, одамо ату қарз кита, қарзаша надоистасми, сарат вечно а проблема набуромайстасми? Наошад, ман туба энг зӯр лайфхак, ина решение ша нишон медиҳам. Куната шей, ҳамаиш нағз мешуд. Видео снято при поддержке ассоциации «Агар гардӣ таҳорат ки, рӯзат мугзарад парокат ки». Отам мара шу додааст, бо наёед, тӯйма вайрон кунӣ. Алло, алло, Фирӯз, Фирӯз, Фирӯз. Мехоҳам бимирам бо ту дар даври пириё. Худо дунёра ларзон, киша туи ёрмай, ура хонаи бахт, мара марг интизорай. Ғайри гирияи дастам коре намеякунам. Ман мерам ишаб туи шохиро бор ура бинам. Алло, ҷон, туи чандум дай? Тӯй 2 ҳафта пас. Барои чӣ? Отат мара камерачи заказ намекуна? Туи муборак, ҷон, туи муборак. Ман мемонам то қати санат. Спасибо за просмотр и дальше ба тоҷикӣ мегӯем: подписаться кунед, занҷироқа биҷиқену нарчилика бардорем. 361 волта райдер ванилем падарка дар дуруни торта. Басои бузбала баробари гӯш кардани раб наҷум ба кала. Адреналин дар мағзи сарам баробари задани бит.